ассалому алайкум хонандагони азиз. Ин лаҳза мавзӯи дарсамон аз фанни забони тоҷикӣ маълумоти умумӣ дар бораи мухотабро меомӯзем. Шиори дарсамон намирам аз ин пас ки ман зиндаам, ки тухми суханро парокандаам. Воқеан ҳам касе ки суханро қадр мекунад, номи ӯ ҷовид мемонад. шарҳи мухотаб дар фарҳанги забони тоҷикӣ чунин ифодаи худро ёфтааст. мухотаб калимаи арабӣ буда, маънои касе ки ба ӯ хитоб мекунанд, касе ки сухан ба вай нигаронида шудааст, шунаванда, хитобшаванда. таърифи мухотаб: калима ва иборае ки предмети муроҷиатшударо ифода мекунад, мухотаб ном дорад. мухотаб бо аъзоҳои ҷумла алоқаи грамматикӣ надорад, ба саволе ҳам ҷавоб намешавад, лекин ба мазмуни умумии ҷумла вобаста буда, ба ҷумла ва ё аъзоҳои он алоқаи муайяни мантиқӣ дорад. бинобар ин дар сурати партофтани мухотаб аксар вақт мантиқи ҷумла зарар дида, иҷрокунандаи амал номаълум мемонад. он аксар вақт барои ҷалб намудани диққати шунаванда бо оҳанги муроҷиат, хитобу даъват, хоҳишу пурсиш, навозишу ҳурмат хизмат мекунад. масалан: биё ҷони бибиаш, ана ин холаҳоят ба ту савғотӣ овардаанд. дар ҷумлаи мазкур ибораи ҷони бибиаш мухотаб мебошад. он навозишро ифода карда ба ҷумла тобишӣ маънӣ бахшидааст. мухотаб бо исм, калимаҳои исмшуда ва ибораҳои исмӣ ифода меёбад. модарҷон, бисёр фикру хаёл карда худатонро азоб надиҳед. раҳмат дӯсти азизам, Фулод Қодирович, ҳазор бор раҳмати Шахтиёрӣ. дар ин ҷо калимаи исми модарҷон ибораи исми дӯсти азизам Фулод Қодирович мебошад. аз китоби дарсиямон машқи 22-ро дарёфт намуда ба шарти он эътибор медиҳем. аз қавс ба ҷои нуқтаҳо мухотабҳои мувофиқро ёфта гузоред. саросема нашав, бибият тасаддуқ, дарро кушоед, ман омадам. саросема нашав, ҷони падар, писари барноям, бибиат тасаддуқ, модар, дарро кушоед, ман омадам. мисолҳо доир ба мухотаб: мебарам азизам, аммо осиёбонро намеранҷонда бошем ми. амакҷон, умедам ба шумо, ба мани шӯрбахт раҳм кунед. бибиҷон, салом. ифодаи мухотаб дар шеърият ҳам ба назар мерасад. азизам, аҳди ман бишкастанӣ нест, дилам аз банди зулфат растанӣ нест. дар ин ҷо калимаи азизам мухотаб шуда ифодаи худро ёфтааст.